ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имзо навори як чанал мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои карамода роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст сечкаҳои мерседесҳои сечка, Opel Vectra ал қабул кардем ки бо нархҳои арзон, Toyota Camry 2, Toyota Corolla 1, Toyota Corolla 2, Hyundai Elantra, дӯстон азиз, Opel Astra бо нархи арзон, ду тага Opel-ои хетчбек, Daewoo, Nexi ва дигар навъи маркаҳои мошин ҳастанд ки бо нархҳои арзон бо мо роӣ кардан ва мо пешкаштон мекунем. баъд дӯстон азиз, шумо агар мошинхар ки бошед, аз кадом маркаи мошин ба шумо мошин ки лозим бошад, агар набошад дар инҷа дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайкҳоро занед дӯстон азиз ва навора то охираш тамошо кунед ва курси имрӯза бошад 120 сомон 50 дирам. навора сар мекунем барома назар ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс аст барадорон ки сечкаи ҳам фурӯша ҳам алиши ба Opel-ои Caravani 97 сол ки 3 сол боша алиш мешавад. Mercedes сечка соли бо ревишаш 1994 сӯзишвориш газ бензин, авио мотори 8 литр, коробка механика, мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина аккумулятораш пачкай, 3 мегад идеалняе, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балон 80% хадавои кадаги дӯстон азиз, мошина хадавои кадаги, мошинча обшим чоткай. ва нарша мега 38000 мегем бо камтар муомила мекунем, ки ба ягон Opel-ои Caravani 3 солаи 90 боша алиша мекунем. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. якум рақамош рақамои TCL дастии 56, дуюмаш рақамои наша дастии Тоҷикистон ахира 61 ҳардаш кор мекунад. варианти алиши Opel Caravan кади 97 сол боша 3 сол боша алиш мешавад. ва сиюмаки 38 та муомила савдош дар назди капоти мошин. сечка мега чотка, диска писка балонаш обшим чотка ва аккумулятораш ҳам нав аст, 1 сола ҳуҷҷат дорад. хоб дӯстон азиз, бештар маълумотро аз ҳамин рақамҳо гиред ва агар шумо дар мамхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат роӣ кунед, реклама мекунем. лайкҳоро занед фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба девюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra аст баъдорон ки соли бо ревишаш 1993 аст, ки сӯзишвориш газ бензин, авио мотори 6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега мақсад ки соза ҳамаш чоткае, коробка модул, 7 моҳи дига ҳуҷҷат, салон тоза ки хеле светои вишнои дӯстон азиз, 93 сола мошин чанқа ки дасти як одам гаштаса мошин мега чоткае. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 22000 сомонӣ ки боз муомила ва савдои хубам мега дорад. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникол, дӯстон азиз, ноҳияи Ҷиникол, деҳаи Пасарик. масъалати ки маълумот навистиян бо хахтон маълумотша мегирем. модулаи мошинча мега созае, 22000 мега савдои хубам мешавад. хоб рақамҳо мегафоне дастия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. кадомитон ки мехаред занг занед, бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гиред дӯстон азиз. ва шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан боша, марамат роӣ кунем, реклама мекунем. ва аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред силкаи навори моро падисаш кунед, навора то охираш тамошо кунед, мо бо ба шумо чизе ки мошине ки лозим аст албатта ки пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Elantra аст баъдорон ки солои навай ва 39 зурай. соли бо ревишаш 2016 сол аст ки сӯзишвориш бензин дӯстон азиз, авио моториш 8 литр. сайсари мошин баъдорон идеални чоткай, мақсад ки мошин дуруни шарда гаштагай, яъне ки кам гаштагай. мошин кондитсионер, электропакет, кожани обшим ҳамаи намуд комфорта дорад. 2016 сол аст. нарша мега 110000 мега бо муомилаи хубам мегад мекуне ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 110000 сомон аст бо муомила ва савдош мега дар назди капоти мошин. хоб ина рақамҳои ҳисобшон аст билайн, кадомитон ки мехаред занг занед, бештар маълумотша гиред. ва дӯстон азиз, аз куҷое ки аз кадом маркаи мошин ба шумо ки мошин лозимае, дар комментария мо нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо яъне ки ҷудо карда пешкаш мекунем. шумоам лайкҳоро занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Toyota Corolla 2 Европа. соли бо ревишаш 2010 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин, авио мотори 8 литра, коробкаш механикаи мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза, мақсад ки мошин мега задаги варид мега умуман надорад, 1 сола ҳуҷҷат ҳам дорад. хеле хеле светои серебристае. хоб мошин мега соз аст. нархи мошина мега 80 та мегем, бо камтар муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбе пойтахт.
خب رقم‌های سویشون هست مگافون کدام شما که می‌خرین زنگ زنین بیشتر معلومات شده توقع سومی خوله میگه علیش پالیش نمیشه و بهودا میگه ناراحت نکنین کدامی که میسو که مقصد که 10005 رو ارزان میکنه بهودا میگه ناراحت نکنه فقط خریداری انیق خب کارولا 2 دوستان عزیز کدامتون اگر که خریدار باشین بیشتر معلومات از رقم پیام دست سرچ مگافون میگذاریم با پنجم ماشین فروشی تویوتا کمری 2 است بادرون که نمخالی سویتو سالی باریوشش 2008 سال سویچ فریش گاز بنزین объем мотор 2.4 литра коробкаш автомата мошина мега 300 мега сода чёткая 4 та балонш мега пачкай 1 сола ҳуҷҷат мега дора номерош транзит 4 диска ва балонш тоназит нав астае салошам 12 кай хелем хели светои кадом токи мақбул астае нархи мошина мега арзона мега срочно мефурӯшем хоб нархи мошина мега 70000 сомонӣ астае бо савдо ҳам мега мешавад дӯстон азиз ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав нархи мошин 78000 сомонӣ астае бо мақсад ки муомилаам дорад чихолош латтаги астае моторамаш суд астае рақамҳои соҳибшон астае мегафон мошин дар шаҳри нав кадом то ки мехарен занг занем бештар маълумотша гирен дӯстон азиз ва агар шумо дар охали мошинои фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан боша маромад рӯй кунем мо реклама мекунем лайкора занем ва навораро то охираш тамошо кунем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Opel Astra F дар кузифи хечебек 97 кадагиае соли бароишаш 1994 бадорон ки мега 97 кадаге мега соҳибшон хеле сайстайне бо ҳози маълумотша мегем хоб суичфореш газ бензин мотор 1.6 литра коробкаш механикаи мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошина мега 100% ҳамаҷош кор мекунад мақсад ки созай ду та балон мега 90 ду балони ақибош мега 50% чашкиш мега варид надорад обшим ҳамаш қоидаи ҳуҷҷатам дорад нархи мошина мега 20000 мегем бо муомилаи хубам мекунем мега соҳибшон ва мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор тоқа суми холӣ гуфтага аст мақсад ки алиши палиши не нархи мошин 20000 сомон аст дар ноҳияи фархор рақамошон аст мегафон бештар маълумоти пурра аз худашон мошин хай камкам хеле мақсад ки сарапи надора обши нархишта арзанда бо ҳамирам муомила мекардян ягон саволои мақсад иловагӣ бошад ки марамат занг занем бо гирин мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Daiwo Nexia астае бадорон ки соли бароишаш 1996 суичфориш газ бензин объем мотор 1.6 литр коробка механика мошина мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошина мегад ҳами як параш мегад камтар мегад сарапина хрӯштаги мегад дора обшим камтар ҳамҷарга мақсад ки хеле краска мекунен дига маҷош соза мегад мақсад хеле светоа дӯстон азиз мошин мегад соз фақат як тарафаш камтар кор дорад тарафи пассажира мегад кор дорад дига маҷош соз нархи мошин мегад 9000 сомон аст бо муомила савдо ҳам дорад 4 дискаҳои намхали пресир дӯстон азиз балоношам хай нахшуштан хе мошина сурат гирифтиян обшим нархишта арзандае 96 сол дар шаҳри душанбе 9000 сомон аст муомила доштае рақамҳо мегафони соҳибшон марамат дига маълумотша аз худашон гирен срочна муомила мекунем мега соҳибш нашод сумуш мегад муомила дорад хоб дӯстон азиз агар шумо дар хонаи фурӯшии замин мошин квартира ягон техникаҳое ки барои фурӯхтан бошад марамат рӯй кунем реклама мекунем агар шумо ягон маркаи мошин агар мошинхар ки бошед дар комментария мо нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозиме мо дар видеои оянда гуфтагӯи шуморо пешкаш мекунем лайкора занем ва навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ астае ки Toyota Corolla 1 дӯстон азиз срочна Европа соли бароишаш 2006 сол астае ки суичфориш газ бензина объем мотор 8 литра коробкаш автомати сайстани мошин мегад ҳолати хуби техникида қарор дорад мошин мегад соза мақсад коробкаш автоматае кузов мегад задагӣ мегад мақсад ки хеле каҷала пӯшидаги мегад надорад дӯстон азиз моторш мегад вагона мегад мондаги аввагире сида насонед кондитсионер надорад дӯстон азиз ва обши мошинча созае камтар як краска талаб мегад тамом яъне ки камтар лакаш сухтага мехе обши расход краска нархи мошина мегад 48000 мегем бо мақсад ки муомила мекунем мегад соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар ҳами краскара мегад мақсад ки пажилани мегад мақсад ки краскаш хе безеи бад нест ин хай мақсад ки ака барои хари мошина нархш хестанда агар як краскаш кунем мегад соҳибш боз зури бад мешавад нархи мошин 48000 сомон аст мошин дар шаҳри бухтар рақамҳои соҳибшон аст мегафон кадом то ки мехарен занг занем бештар маълумотша гирен ба хотири меҳнатҳои мо лайкира мезанем фаромӯш намекунем дӯстон азиз ва агар имконият бошад силкаи навори моро дар WhatsApp имо Telegram ва дигар сайтҳо силкаша падилсаш мекунем мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra J астае бадорон ки Opel Astra J нархи арзон ва срочна соли бароишаш мегад 2000 сол астае мегад соҳибшо суичфориш газ бензина объем мотор 6 литра коробкаш механикае мошина мегад дар ҳолати хуби техникия мегад камтар кор дора мошин обшин камтар мегад мақсад ки мошин кор дорад нагуфтам ки чӣ кор дорад мақсад ки мумкин краскаш боша мумкин дигар чи
یره خودتون معلوماتش میگیرین. ماشین بالانه حالت‌های کاری دوستان عزیز سالنش هم توضیح کرد چه خیلی داره خیلی سویتایی در نورد دیسین دوستان عزیز خیلی سویت سینی سویت و نرخ ماشین میگه 38000 سومونی است با معامله هم میگه میشود و ماشین عین حال قرار دارد در تمپراتور دوشنبه. ماشین میگه کمتر کار دارد. هست رقم‌های حسابشون هست مگافون کدام شما که می‌خرین بیشتر معلومات از خودشون گرفت تا قسم خودتون عزیز و خریداری انیق. کمتر کوشش میتونید که از همین رقم‌ها زنگ زدن معلومات گرفتین ماشین در دوشنبه سروش مرامت تماس گیرید. میگذاریم بعد ده ماشین فروشی نوبتی است دوستان که اوپل استرا اف در کوزیفی خچبک سویتوی نمخلی خاکستر رنگ. سال باریوشش 1993 سوزشفروش گاز بنزین объем мотора 6 لیتر коробка механика ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد. ماشین 4 دیسک‌های پرستیژ دوستان عزیز 4 تا بالون‌های مقصد که سرنی بالون است. ماشین خیلی سایتین حالت خوبی میانه قرار داره. ماشین نه بیزه نه زور اپشن میانه ده و نرخ ماشین میگه 18000 سومون میگه صاحبشون با کانتر معامله خوب میگه میشود. 18000 سومون است ماشین قرار داره در نویای واسه رقم حسابشون است مگافون. تا سوم میگه با معامله دارد کدام تو که میخرین زنگ زنین بیشتر معلومات از رقمشون گرفتون عزیز بهودا میگه ناراحت نکنین. و نگفتن اونا که باز تکرار میکنیم شما دا مگر هم خالی ماشینای فروشی خونه زمین کوارتیر چیزی که برای رکلام کردن باشه ما صورت معلومات رو رکلام میکنیم دوستان عزیز. خب این بود نوار امروز ما تا ویدیو بعد خودتون گابونامای شما